маркази ҳавосанҷии тоҷикистон хабар медиҳад ки дар моҳи июл мизони гармӣ дар сартосари тоҷикистон боз ҳам боло меравад. бархе аз сокинони минтақа мегӯянд ки гармии ҳаво аллакай зери 45 дараҷа будан ва ҳаракат намудан аз соати 12 то 16 нисфи рӯзӣ мушкил мешавад. аз беморхонаи марказии шаҳри ҳисор мегӯянд ҳарорати гармие ки барои инсон имконпазир ва ба саломатии он безарар аст, гармии то 40 дараҷа хоҳад буд ки онро дараҷаи биологӣ ном мебаранд. яъне вақте ки дараҷаи гармӣ аз 40 мегузарад, ин ба ғафз шудани хуни инсон меорад ки ба бемориҳои сактаи дил, ҳамлаи мағзӣ сабаб шуда фишори хунро боло мебарад. ҳангоми суҳбат мутахассисони соҳаи тибби шаҳри ҳисор чунин тавсия медиҳанд. тавсия ин ки ҳамин аз беҳуда гаштан дар вақти ҳамин фасли гармо дар зери афтоби сӯзон ягон ҳоҷат набошад агар нагарданд бисёр инсонҳо якум аз он ҷумла синни солҳое ки синни солашон рафтагӣ аст ва атфоли хурдсол ҳастанд, онҳо бояд дар ҳамин гармӣ худдорӣ кунанд вақти ҳоҷат набошад. ва дуюм ин ки доимо бисёртар об нӯшанд, оби ҷӯшидагӣ бисёртар нӯшанд. баъд кӯдакон эҳтиёт кунанд аз ҳамин обҳое ки аз ҷӯборҳо мебаранд, обҳои ҷӯшида нашуда истифода набаранд ки ба чӣ оварда мерасонад, ба бемориҳои сироятӣ бисёртар оварда мерасонад. тарбуз харбуза ҳам аз он ҷумла ҳам рол мебозад ки ҳаминам бояд ки так зери офтоб набошад, ки вақте ки тарбуза мо бисёр вақт мебинем ки мардум дар роҳҳои мошингар дар пеши ва тарбуз ҳамин ҳолати гигроскопӣ дорад, ҳамон обу дуда ба худ ҷабида мегирад, ҳамон бӯи бензин, дудҳои ҳамин кашида гирифта барои заҳродшавии инсон замина фароҳам меорад. ҳамин хуб мешуд ки аз роҳҳои ҳамин чи дуртар ҷои ҳамон дуду чанг ҳамин тариқ чизо набошанд, ҳамон чизои тарбуз дар зери офтоб сӯзон набошад. ва баъд камтар ҳамон бисёртар мебани яхелиш 5 рӯз 4 рӯз 10 рӯз места ҳамин қобилияти хубӣ хиша гум карда ба қобилияти бад оварда мерасад, яъне ки зарар ҷисмда бисёртар зарар мерасонад. ҳаминам худдорӣ кардан нархор. баҳри пешгирии касалиҳои сироятӣ кормандони маркази назорати давлатии санитариву эпидемиологии шаҳри ҳисор дар нуқтаҳои хӯроки умум, нуқтаҳои савдо, дорухона, мағозаву ошхонаҳои бозор рейдҳои муштарак ташкил намуда санҷиши санитариву эпидемикӣ мегузаронанд. аз тарафи маркази назорати давлати санитариву эпидемиологии шаҳри ҳисор як қатор корҳо ба анҷом расонда шуд. бо мақсади пешгирии зараршавии одамон дар ҷойи хӯроки умум аз тарафи мутахассисон рейдҳои мушаххас гузаронида шуда оиди маҳсулоти пастсифат ва савдои кӯчагӣ ғайри ҷои муқаррарӣ як қатор корҳо ба анҷом расонида шуданд. дар айни ҳол дар шаҳри ҳисор бемории сироятӣ, зараршавии одамон дар ҷойи хӯроки умум ба қайд гирифта нашудааст, дар таҳти назорати доимӣ қарор дорад. тавсияи мо чунин аст ки ҳаррӯзе дар бозорҳо, дар кӯчаҳо фурӯши тарбузҳо, фурӯши харбузҳо ба чашм мерасанд. мо ба аҳолӣ чунин тавсия медиҳем ки пеш аз харидорӣ намудан ба намуди зоҳири ҳамун тарбузҳо, ба ҷойгиршавии тарбузҳо ҳатман аҳамият диҳанд. то охири моҳи ҷорӣ ҳарорати ҳаво дар тоҷикистон фавқулода гарм боқӣ мемонад. масъулони маркази ҳавошиносии тоҷикистон чунин гармии бесобиқа ва селобҳоро натиҷаи тағйири иқлим дар ҷаҳон арзёбӣ карда мегӯянд онҳое ки ногузир бояд зери офтоби сӯзон кор накунанд, бояд хеле эҳтиёт намоянд.